Ҳар инсон ихтиёр бикунад беҳтарини оила бунёд кардагиҳо. Таҷриба кардем, баъзе заное ҳаст, ки чор, панҷ, шаш, 10 духтар дора. Духтарош дар кадом оилае ки рафта бошанд, ӯ оила обод шудааст, ягон бор баъд аз рафтан бар нагаштанд. Таҷриба кардем, мардум он хонаро обод карданд, ба камбағаливу дарду балои ҳаму хона сабр карданд, хизмати падару модари шавҳар ҳам ба ҷо оварданд, хизмати шавҳар ҳам ба ҷо оварданд. Ҳамчун як мӯъҷизаи Худо соҳиби фарзанду решадору мевадор шудану ӯ хона савзидааст. Ҳамин аломаташ ҳамин аст, ки онро аз оилаи солим, аз оилаи ба тавфиқ, аз оилаи поку покиза бурдан он арӯсро.